Малик Салмон бин Абдулазиз подшоҳи Арабистони Саудӣ рӯзи душанбе 26 феврал раиси Истиҳоди муштараки артиши ин кишвар ва бархе аз фармондеҳои баландпояи низомии дигарро аз мақомҳои худ барканор кардааст. Хабаргузории давлатии Арабистони Саудӣ гузориш дод, ки генерал Абдураҳмон бин Солеҳ Ал-Бунён аз раёсати Истиҳоди муштараки артиш сабукдур шуд ва ба ҷои ӯ Файёз Ар-Рувайли ба ин мақом таъин шуд. Ин гузориш мегӯяд, ки подшоҳи Арабистони Саудӣ ҳамчунин фармондеҳони нирӯҳои заминӣ ва ҳавоии ин кишварро тағйир додааст. Теъдоде аз муовинҳои вазирон ва ҳамчунин шаҳрдорон низ тағйир дода шуданд. Яке аз тағйироти муҳим таъини хонум Намод бинти Юсуф Ар-Римоҳ ба мақоми муовини вазири кор дар он кишвар аст. Арабистони Саудӣ ба сурати умумӣ занон дар мақомҳои давлатӣ кор намекунанд. Подшоҳи Арабистони Саудӣ ҳамчунин шуморе аз шоҳзодаҳоро ба унвони мушовирони худ мансуб кардааст. Вазорати дифоъ ҳам эълон карда буд, ки стратегияи нави низомӣ он аз сӯи подшоҳ таъин шудааст. Дар гузоришҳои мунташиршуда ба ҷузъиёт ё сабабҳои ин тағйирот ишора нашудааст. Тағйироти ёдшуда дар ҳоле сурат мегирад, ки ҷанги Арабистони Саудӣ бо ниманизомиёни гурӯҳи хусӣ дар Яман наздик ба 3 сол боз идома дорад. Идомаи даргириҳо дар ҳоле аст, ки Созмони Милали Муттаҳид вазъияти Яманро яке аз ногувортарин буҳронҳои инсонӣ дар ҷаҳон хондааст. Муҳаммад бин Салмон валиаҳди подшоҳи Арабистони Саудӣ дар ҳоли ҳозир вазири дифоъи он кишвар низ ҳаст. Вай дар моҳҳои гузашта тағйиротеро дар ҳавзаҳои фарҳангӣ ва иҷтимоӣ дунбол кард, ки соҳибназарон онро талоши валиҳад барои таҳкими қудрати худ ёд мекунанд. Кумитаи мубориза бо фасод ба раёсати Муҳаммад бин Салмон валиаҳди Арабистони Саудӣ чанд моҳи пеш дастури боздошти шуморе аз шоҳзодаҳо, вазирон ва шуморе аз мақомҳои пешинро содир кард. Мунтақидони валиаҳди Арабистони Саудӣ мегӯянд, ки ӯ аз ин кумита ба унвони пӯшише барои саркӯби мухолифони худ истифода мекунад.